Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш иштирокчиёни турнири UFC 290 Мухорибаи РУ БА РУ гузаронида охирон суханҳои худро пеш аз муҳориба гуфтанд ва мо ин суханҳои онҳоро барои шумо тарҷума карда ҳозир пешкаш мекунем. Шумо боша моро бо лайкҳо ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Муҳорибаи навбатии карди асосӣ дар вазни миёна бо Никал зидди Валвудбёрн. Якум дар тарозу Валвудбёрн, вазни расмӣ 84 кг 140 грамм. Ва рақиби ӯ бо Никал. Вазни расмӣ 84 кг 360 грамм. Валвудбёрн ва бо Никал, хонумон ва ҷанобон. Муҳорибаи навбатӣ дар вазни сабук Ҷейлин Тернер зидди Дэн Хукер. Дэн Хукер ва Ҷейлин Тернер, хонумон ва ҷанобон. Муҳорибаи навбатӣ дар вазни миёна Роберт Уитакер зидди Дрикус Дюплеси. Вазни расмӣ 84 кг 360 грамм ҷаноб Дюплеси. ва рақиби ӯ чемпиони пешина UFC Роберт Уитакер. вазни расмӣ 84 кг 140 грамм. муҳориба дар вазни миёна хонумон ва ҷанобон Дрикус Дюплеси ва Роберт Уитакер. идома медиҳем хонумон ва ҷанобон. муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 кг довталаб Александр Пантожа. вазни расмии довталаб 56 кг 690 грамм. ва рақиби ӯ шоҳи дивизион чемпиони UFC дар вазни 57 кг Брендон Морено. вазни расмии чемпион 56 кг 690 грамм.
инак ман бо довталаб Александра Пантожа пеш аз ҳама туро барои муҳорибаи унвонӣ табрик мекунам. Медонам ки ин лаҳзаи калон аст барои ту. Гӯй ки ҷанги пагоҳӣ барои ту чӣ маъно дорад? Ташаккур Лас Вегас, ташаккур ба ҳама. Ма ва оилаи ма барои ин лаҳза бисёр чизҳоро қурбонӣ кардем. Ҳозир ман ҳаловат бурда истодаам. Мо муҳорибаи хуб нишон медиҳем. Ин ҷанги ҳақиқӣ мешавад. Ташаккур Лас Вегас. Рафтем. Барор ҷаноб Александра Пандожа хонумон ва ҷанобон ва чемпион Брендон Морено хонумон ва ҷанобон. Брендон, ин барои ту имконияти калон аст, ки на танҳо камарбандро ҳимоя кунӣ ва ҳамчунин қасдии худро барои мағлубият гирӣ. Ҷанги пагоҳӣ барои ту чӣ маъно дорад? Медонӣ, ҳозир ман оиди гузашта фикр намекунам. Ҳамаи таваҷҷӯҳи ман дар он аст, ки ин шоми хуб барои мо мешавад. Барои ҳамаи мексикоиҳо, барои ҳамаи одамони мо. Брендон Морено хонумон ва ҷанобон. Хонумон ва ҷанобон, идома медиҳем. Муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни ду чемпион, довталаб ва чемпиони муваққатӣ Яир Родригес. вазни расмии пантераи сиёҳ 65 килограмму 770 грамм. ва рақиби ӯ чемпиони ҷаҳон, чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волконовски. вазни расмии чемпион 65 килограмму 540 грамм. ма бо довталаб Яир Родригес. Яир, роҳи ту тӯлонӣ буд ва ин барои ту имконияти хеле калон аст. Фикрҳои худро баён кун, ки моро ба гоҳ чӣ интизор аст. Ташаккур ба ҳамаи мухлисони мексикоии ман, ки ба ин ҷо омаданд. Мо якҷоя ин варзишро месозем ва на танҳо ин варзиш, мо ҳаёти худро тағйир медиҳем. оиди рақиб ягон чиз гуфта намехоҳам. Бе ин ҳама медонад, ки ӯ бузургтарин аст ва пагоҳ мо шоби беҳтарин ташкил мекунем. Барои ҳама интизор шавем ва раҳмат ба ту бародар. Барор ҷаноб Яир Родригес хонумон ва ҷанобон. ма бо чемпион Александр, ин барои ту муҳорибаи калон аст. Ту ба ин муҳориба баъди кӯшиш дар ду вазн чемпион шудан мебароӣ ва ҳозир ту камарбанди худро дар вазни ним сабук зидди чемпиони муваққатӣ ҳимоя мекунӣ. Фикрҳои худро оиди ин муҳориба баён кун. бале, байни мо бо Яир ба ғайр аз эҳтиром дигар чизе нест. Ман нисбати ӯ эҳтиромона рафтор кардам. Ман гуфтам, ки ӯ хатарнок аст, аммо ҳамаи ин чизҳо пагоҳ ба анҷом мерасад. Ман мебарам ва ӯро мешиканам. Ман кори худро мекунам. Эн стил, рафтем. Ташаккур ҷаноб, чемпион хонумон ва ҷанобон.